салом бинандагони гироми, барномаи интеллектуали Дона як аст манзури шумо. Иштирокчиёни барномаи имрӯзаи мо тарбиятгирандагони кӯдакистони сайёраи Наврасон мебошанд ва биёед бо онҳо аз наздик шинос мешавем. Зулайхо 6 солам. Вай табиатан духтараки зираку кунҷкоб аст. гӯш кардани афсонаро дӯст медорад. Зулайхо орзу дорад ки дар оянда омӯзгор шавад. Усмон ӯ низ 6 сол дорад. писараки хеле чолоку чақун аст. усмон мехоҳад дар оянда ҳуқуқшинос шавад. Судайс низ 6 сол дорад. мураббияш мегӯяд ки ӯ вақти бештари худро бо гӯш кардани афсона ва аз ёд кардани шеър мегузаронад. мехоҳад дар оянда тарҷумон шавад. Ания бошад 5 сола аст. шуғли дӯстдоштааш бозиҳои нақшдор мебошад. Ания мехоҳад дар оянда духтури кӯдакон шавад. хуб бо иштирокчиёни барномаи имрӯзаи низ шинос шудем. бояд гуфт ки барномаи мо аз рӯи 3 шарт баргузор мегардад. дар ҳар шарт бар иштирокчиён ҳамагӣ 4 савол пешниҳод мегардад ва бояд гуфт ки иштирокчие ки аз ҳама зиёд ба саволҳо ҷавоби дурустро пешниҳод менамояд ғолиби барнома шумурда мешавад. хуб ин лаҳза бошад, биёед саволу ҷавобро оғоз мекунем ва мефаҳмем ки кадоме аз ин иштирокчиён барои барномаи мо ғолиб хоҳанд шуд. салом бачаҳо. Салом. хуб ба барномаи мо хуш омадед ва биёед саволу ҷавобро оғоз мекунем. саволи аввалинро мехонам ва бинандагони гиромӣ бояд қайд намуд ки саволҳои шарти аввали барномаи мо аз фанни математика мебошанд ва иштирокчиён шуморо мебояд то хубакак фикр кунед. саволи аввалин чунин аст, бо диққат гӯш кунед. дар табақча 2 шоколад, 3 нок ва 2 помидор гузошта шудааст. ки мегӯяд ки дар табақча ҳамагӣ чанд сабзавот аст? хуб, марҳамат, шумо? Дар табақча 2 сабзавот аст. яъне шумо аз куҷо фаҳмидед ки инҷо 2 сабзавот аст? дар инҷо 2 шоколад ҳаст, 3 нок ҳаст ва 2 помидор. инҷо зиёд намешавад магар? Барои он ки помидор сабзавот аст. яъне помидор сабзавот аст. нок чӣ? Нок мевая. шоколад чӣ? Шоколад ширинӣ. офарин, яъне аз инҷо бармеояд ки ҳамагӣ 2 дона сабзавот дар сабад буд. ҳамихел? ва бинандагони гиромӣ, ҷавоби пешниҳод намудаи Зулайхо комилан дуруст аст. воқеан ҳам дар табақча ҳамагӣ 2 дона сабзавот ҷойгир буд ва халос. бояд гуфт ки холҳои иштирокчиён ба инобат гирифта мешаванд ва саволи навбатиро бошад ман мехонам. дар 2 сабад себ гузошта шуда буд. дар як тоаш 5 то ва дар дигараш 3 то. ҳамагӣ дар 2 сабад чанд то себ буд? хуб, марҳамат, Усмон, шумо? Дар 2 сабад 8 себ буд. яъне шумо аз куҷо фаҳмидед? 5 ҷамъи 3 8 мешавад. яъне 5 ҷамъи 3 8 мешавад. шумо ба ҷавоби худ боварӣ доред? офарин, ва ман шуморо хурсанд кардан мехоҳам, зеро ҷавоби шумо комилан дуруст аст ва шумо соҳиби 1 хол гаштед. офарин ба шумо. хуб, саволи сеюмро мехонам. ин аниқтараш савол нею супориш аст ва кадоме аз шумо ки зудтар даст мебардоред, метавонед ба ин савол ҷавоб гардонед. 3 шакли геометриро номбар кунед. ки метавонад 3 шакли геометриро номбар кунад? хуб, Ания, марҳамат, аввалин сол шумо даст бардоштед. 3 кунҷа 4 кунҷа далла. офарин, Ания, 3 кунҷа чӣ хеле аст? метавонед ба мо нишон диҳед? чӣ гуна шакл аст 3 кунҷа? ба мисли хонача аст, даврашакл ба чӣ монанд аст? Ба офтоб монанд аст. офарин, даврашакл ба офтоб монанд аст. хуб, бачаҳо, ба фикри шумо Ания ҷавоби дуруст гардон? Бале. яъне мо ҷавоби Анияро қабул мекунем. офарин, Ания, аҳсан ба шумо. дар шартҳои навбатӣ низ кӯшиш кунед зуд ҷавоб гардонед. анакнун саволи охирини шарти аввалро мехонам. бо диққат бошед. 2 ҷамъи 3 зиёд аст ё ин ки 7 тарҳи 2? ки медонад?
марҳамат зулайхо, шумо هر دو اونها برابرم. یعنی چی طور؟ برای آن که 2 جمع 3 5 میشد. 7 طرحی 2 5 میشد. یعنی هر دویشون برابر میشوند ها؟ اگر 3 رو با 2 جمع کنیم هم 5 میشود. 7 از 7 2 رو گیریم هم 5 ها؟ آفرین، به نهایت خوب. و بینندگان گرامی اینجا رسیدیم با انجام شرط اول برنامه. خاطرتون میشویم که سوالهای شرط اول برنامه از فنی متماتیکا بودند و این لحظه ما رو میباید تا خالهای اشتراکیان رو شماریم. шарти аввали барнома бо чунин натиҷа ҷамъбаст шуд. зулайхо тавонист ба 2 савол ҷавоби дуруст гардонад ва соҳиби 2 хол гардид. усмон ва ания бошам 1 холиро ба даст оварданд. дар пеш иштирокчиёнро боз 2 шарти дигар интизор аст. инак расидем ба шарти дуюми барнома. саволҳои шарти дуюми барнома доир ба филмҳои тасвирӣ, афсонаҳо ва шеърҳои бачагона мебошад. фикр мекунам ки ин аз ҳама шарти шавқовар ва осон ҳам гӯем хато намекунем. хуб бачаҳо, шумо афсона мехонед? بله шеърҳоро чӣ аз ёд мекунед? بله филмҳои тасвирӣ тамошо мекунед? بله. пас ин шарт барои шумост ва фикр мекунам барои шумо душворӣ нахоҳад буд. инҷо ман саволи аввалро мехонам. қаҳрамонони асосии ин филми тасвирӣ доим шаҳри парижро аз бадхоҳон наҷот медиҳанд. ин кадом филми тасвирӣ аст ва номи ин қаҳрамонҳо чист? Кӣ медонад? зулайхо, аввалин шуда шумо даст бардоштед, марҳамат. فیلم تصویری لیدی باگ و سوپر کت. яъне ин филми тасвирии леди баг ва суперкот аст. шумо ин филми тасвириро тамошо кардед? بله ба шумо бештар кадоме аз қаҳрамонон писанданд? леди баг ва ё суперкот? لیدی باگ. леди баг. офарин. номҳои асосии онҳо чи аст? اساسی бале. نام لیدی باگ مالینت. номи суперкот чи? نام سوپر کت ادریان. офарин. ба фикрам ки аллакай ҳама бинандагон ва додаракону хоҳараконе ки моро тамошо карда истоданд пай бурданд ки ҷавоби пешниҳод намудаи зулайхо дуруст аст. дар ҳақиқат ҳам ин филми тасвирии леди баг ва суперкот аст ва ба ин савол зулайхо тавонист ҷавоби дурустро пешниҳод намояд. хуб, офарин зулайхо. ва саволи дуюмро мехонам. иштирокчиёни дигар шумо низ бодиққат бошед, кӯшиш кунед ба саволҳо ҷавоб гардонед. саволи дуюм чунин аст. аниқтараш ин супориш мебошад ва нафаре ки аввалинро даст мебардорад метавонад ба ин савол ҷавоб гардонад ва соҳиби хол шуда ғолиби барнома ҳам шавад. аз ин рӯ бодиққат бошед. ман 10 калима бо забони тоҷикӣ мегӯям. шумо бошед бояд онро ба забони русӣ тарҷума кунед. кӣ метавонад? хуб, судаи аввалинро даст бардоштед, марҳамат. модар, ماما падар, папа офтоб, солнышко хона, дом мактаб, школа боғча, сад садик, мураббий, воспитатель воспитатель, ака, брат хоҳар, сестра ранги сабз, зеленый зелёный цвет. кифоя аст. судаи аҳсан ба шумо тавонистед ба 10 калима ҷавоби дуруст гардонед. аниқтараш бинандагони гиромӣ, судаи тавонист ҳама он 10 калимаеро ки ман номбар кардам бо забони тоҷикӣ онро бо забони русӣ тарҷума кунад. хуб, ба судаи албатта хол дода мешавад ва холҳо дар анҷоми ҳар як шарт шумурда мешаванд. офарин судаи анакнун ман саволи сеюмро мехонам. дар афсонаи муш, мурғобӣ ва мурғ кадоме аз ин ҷонварон меҳнатдӯст аст ва дар охир соҳиби нони гарму болаззат мегардад? дар барномаи имрӯза бинандагони азиз зулайхо хеле фаъол аст. хуб, марҳамат, ҷавоби шуморо мешунавем. در این افسانه مرغ مزد دوست است. яъне дар ин афсона мурғ меҳнатдӯст аст. нонҳоро дар охир муш мегирад? نه кӣ мегирад? مرغ мурғ. барои чӣ мурғ? برای آن که همه کار مرغ کردک. яъне ҳамаи корҳоро мурғ ба анҷом расонид ва мурғ бештар меҳнат кард. шумо ин афсонаро хондаед?
بله. احسن با شما بچه ها. به فکر شما جواب پیشنهاد نموده زلیخا درست است؟ واقعا هم در افسانه موش، مرغابی و مرغ فقط مرغ مهنت میکند و در آخر او صاحب نانهای گرم و بلذت می شود و با این سوال این نوبت نیز توانست زلیخا جواب درست را پیشنهاد نماید و زلیخا صاحب خالی نوبتی گشت و ما سوال جواب را ادامه میدیم. ها بچه ها؟ بله. سوال نوبتی مقدارش سپاریش نوبتی چنین است: قرائت شعر در وصف بهار، ولی باید گویم که با زبان تاجیکی نه، با زبان روسی. کی میتواند؟ اولین شما даст бардошед. Усмон, марҳамат. Мы сегодня собрались и весну мечтались. Пусть плохое все уйдет, что новое придет. Офарин, бояд як қарсак мезанем барои Усмон, ҳа? аҳсан ба шумо Усмон ва шумо соҳиби хол гаштед. бинандагони гиромӣ, дар ҳамин ҷо шарти дуюми барномаи мо низ ба анҷом мерасад. биёед холҳои иштирокчиёнро мешуморем ва мегузарем ба шарти сеюм. дар шарти дуюм низ зулайхо пештарсиро аз даст додан намехост. ин навбат низ байтавонист ба ду савол ҷавоби дуруст гардонда соҳиби боз ду хол гардад. усмон ва судайс бошанд дар шарти дуюми барнома як холиро соҳиб шуданд. бо барномаи мо бимонед ва аз натиҷаҳои шарти сеюм бохабар шавед. инак расидем ба шарти сеюм. бояд гуфт ки саволҳои шарти сеюми барномаи мо доир ба олами ҳайвонот ва муҳити атроф омода шудаанд ва инак якояки онҳоро барои шумо пешниҳод мекунем. бачаҳо, саволи аввалини шарти сеюм чунин аст: тортанак чанд пой дорад? тортанак чандто пой дорад? ани аввалинашро даст бардоштед, марҳамат. Тортанак аф дорад. тортанак 7 по дорад. шумо аз куҷо медонед? Дар боғча тамо гуфтанд. яъне ба шумо дар буғча мураббиатон гуфтанд, ҳа? Ман сураташро дидам. яъне шумо сураташро ҳам дидед? офарин. хуб, бачаҳои азиз, ба фикри шумо тортанак чанд пой дорад? ҳамаи иштирокчиён аллакай ҷавоби дурустро пешниҳод карданд. дар ҳақиқат ҳам тортанак ҳамагӣ 7 пой дорад ва ба ин савол ания тавонист ҷавоби дурустро пешниҳод намояд. саволи навбатиро мехонам. ҳашароте ки назар ба дигарон тезтар парвоз мекунад кадом аст? кадом ҳашарот нисбат ба дигар ҳашаротҳо тезтар парвоз мекунад? хуб, марҳамат Усмон. ин ҳашарот сузанак аст. яъне ба фикри шумо ин сузанак аст? шумо ягон бор сузанакро дидаед? Бале. сузанак бо забони русӣ чӣ мешавад? Стрикоза. стрикоза. офарин. шумо ба ҷавоби худ боварӣ доред? Ман дар телевизор тамошо кардам. Тари бора нишон доданд. яъне шумо дар телевизор тамошо кардед ва фаҳмидед ки аз ҳама ҳашароти зуд парвоз мекардагӣ ин сузанак аст, ҳа? хеле хуб. додаракону хоҳаракони азиз, дар хотир гиред ки сузанак нисбат ба дигар ҳашаротҳо зудтар парвоз мекунад ва ба ин савол Усмон ҷавоби дурустро пешниҳод кард. офарин Усмон. хуб, мегузарем ба саволи сеюм. иштирокчиён бо диққат бошед, зеро ин шарти охирини барнома аст ва агар шумо ба ҳамин ду савол ҷавоби дуруст гардонед, метавонед ғолиби барнома шавед. аз ин рӯ кӯшиш кунед то зудтар ҷавоб гардонед. дар фасли баҳор табиат кадом рангро мегирад? марҳамат Зулайхо. дар фасли баҳор ранги сабзро мегиранд. яъне дар фасли баҳор ҳама ҷо ранги сабз мешавад? бале. куҷо масалан? дарахтон, замин, офарин. ҳама ҷо сабз мешавад. офарин. яъне маҳз дар фасли баҳор табиат аз нав зинда шуда ҷомаи сабзро ба бар мекунад, мегӯянд, ҳа? офарин, ҷавоби шумо комилан дуруст аст. аҳсан ба шумо. хуб, саволи охиронро мехонам бачаҳо. бо диққат бошед, зеро маҳз анҳамин ҷавоб додан ба як саволи охирин шуморо метавонад ғолиби барномаи имрӯза кунад. аз ин рӯ кӯшиш кунед зудтар ҷавоб гардонед. саволи охирин чунин аст: кадом парранда парвоз кардан наметавонад, вале аз хунукӣ наметарсад? кани марҳамат Судай, шумо аввалинашро даст бардоштед. ин парранда пингвин аст. ин парранда пингвин аст. шумо аз куҷо медонед? дар мультик тамошо кардам ва хунукӣ ядош медорад.
یعنی شما در فیلمی تصویری تماشا کردید که پینگوین خنکی رو دوست می‌دارد و از خنکی نمی‌ترسد ها؟ پرواز کرده می‌تواند؟ نه نمی‌تواند. نه فقط راه می‌گردد ها؟ چرا شما اون رو پرنده می‌گویید؟ شاید یکون پرنده دیگر باشد. معلمان گفته که وای پرنده است. معلماتون در حقیقت هم درست میگویند زیرا پینگوین پرنده است و از خنکی نمیترسد و بر زمین این پرواز کردن نمیتواند. جواب شما کاملا درست است. بینندگان گرامی، اینجا شرط سوم برنامه ما نیز به انجام میرسد. نوبت به شمردن خلهای اشتراکچیان رسید. خب بیاید یک جای میشماریم. در شرط سوم برنامه همه اشتراکچیان کوشش می‌نمودند اولین شده به سوال جواب گویند. این بود که به هر جوری آنها میسر شد یک خالی را به دست آورند. یعنی در این شرط همه برابر بودند. اینک بچه‌های عزیز، 3 شرط برنامه به انجام رسید و در هر یک شرط شما توانستید به سوال‌ها جواب درست گردانید. ولی باید گفت که اینجا همگی یک نفر باید غالب برنامه آید. اینک فرصتی آن رسیده است که خلهای اشتراکچیان را در عموم شماریم و غالب برنامه را معین سازیم. بعد از اجرای 3 شرط برنامه اشتراکچیان چنین خلها را به دست آوردند. زلیخا 5 خال، یعنی او توانست به 5 سوال جوابی درست گرداند. عثمان صاحب 3 خال، یعنی او 3 جوابی درست داشت. سدیس و انیه باشند به 2 سوالی جوابی درست گردانده است. هر یک صاحب 2 خال گردیدند. از این برمیآید که با به دست آوردن 5 خال غالب برنامه امروزه ما زلیخا گردید. زلیخا، غالبیت مبارک. آفرین زلیخا، یک قرصک برای زلیخا میزنیم. خب زلیخا، احسن به شما. اشتراکچیان شما راه افتاده نشوید. هر یک شما توانستید فعالیت خود را نشان دهید و امیدواریم که من بعد نیز در دیگر آزمون و چهاره‌بینی ها و برنامه های تلویزیونی بهارستان نیز اشتراک خواهید کرد. زلیخا، شما باشید بیشتر کتاب خوانید، بیشتر با مربیاتون کار کنید، زیرا در دور دوم سوال ها دشوارتر می شوند و رقیبان باشند با قوت‌تر. خب اگر یگان گفتنی داشته باشید مرحمت. من خیلی خرسندم که غالب شدم. آفرین، ما نیز از غالبیت شما خرسند هستیم و مطمئنیم که در دورهای نوبتی نیز شما هنر و مهارت و دانش و ملکه خود را نشان داده باز غالب می آید. همین خیلی نه؟ بله. و بینندگان گرامی، دخترکان و خواهرکان عزیز، در همین جا می رسیم به فرجام برنامه امروزه دونویک. خاطررسان می شویم که اشتراکچیان برنامه امروزه ما تربیت گیرندگان کودکستانی سیاره نورسان بودند و از بین آنها زلیخا توانست غالب برنامه امروزه دونویک شود. تا برنامه های نوبتی با تلویزیونی بهارستان بودن را فراموش نسازید. با برنامه دونویک شما نیز دونویک شوید. خیر.